омӯхта ҳаст. инсонам бигем ки ютуб канали худша дора, барномаҳо мебаранд. гӯем ки агар кадомит ки обуна шидаги нестен дар канали адвокат Қодирова, агар хато накунам, адвокат муаззама ҳастам, хел дохил шавен, обуна шавен. ин ҳамавақт фаъол аст. бигем бисёр аз дарди ҷомеа, бигем оила, ҷудошавӣ ва тарбияҳои фарзанд, дуруст нодуруст ба роҳ мондан барномаҳо дорад. аз дард инсони соҳибақл, инсоне ки чандин солҳо дар корҳои бигем ки адвокатӣ кор кардагӣ аст, бисёр каму беши зиёда дидагӣ аст дар ҳаёт. бигем бисёр инсонҳои бигем ки ҳамон короша бурдагӣ аст, яъне фарҳанг, маданияти мардума бештар бигем ки дарк мекунад, медонад. иншоалло муаррифӣ кардам, куҷо шидем? салом алейкум. умедворам хуб саломат бошед. овозам ба фикрам хуб рафта истодааст. на афсӯс шид овози шумо. хуб, имрӯза фикр кунам бо хабартарам ҳастем. сахти бад хабарам надошта бошед, якам кам хабар. не хабардор ҳастам. хабардор шудам барои ин мавзӯи хеле ҷолиб аст ва вориди барнома шудам. рости гап натавонистам ки тоқат кунам. манам баъзе вақт мавзӯи шуморо гӯш мекунам, маъқул мешавад, дохил мешавам, шумо ҳамин қарздор намонам гуфта омада хеле боша. рост не гап ба қарздорӣ ҳам нест, лекин мавзӯи хеле ҷолиб буд. мавзӯи дарди ҷомеа аст воқеан ҳам, зеро муҳоҷирони мо хеле бисёранд дар Русия ва дар дигар давлатҳо, хеле бисёранд. агар хато накунам аз 2 миллион зиёданд, қариб 2 миллион бошанд, баҳар хеле зиёданд. бештар аз 2 миллион ҳастанд. бештар аз 2 миллион ҳастанд. ва мавзӯи шумо хато накунам, дар муҳоҷират чӣ бурд карданд ва чӣ бой доданд, дуруст? бале, айнан ҳамин аст ки инсонҳо солҳои тӯлонӣ ғариб мешаванд барои як дастовард кардан, аммо дастоварди ҳамон инсонҳо бештар ҳаст, ё ин ки он чизое ки гум карданд бештар ҳаст дар ғарибӣ сафар кардан. дуруст. ино бубинем ки дар аксар барномаҳо мардуме ки дар дохили ватан ҳастанд, ман намехоҳам бо номи безеб гирам онҳоро, зеро инсон ҳастанд, тоҷики ҳамватани мо ҳастанд. мегӯянд ки аксар мардум барои муҳоҷират биромадаанд, яъне бо хоҳиши худ. чунин гапҳо ҳам шудагӣ буд, бисёр мешавад. лекин инро бубинем ки муҳоҷироне ки айни ҳол бо шумо пайваст шуда истодаанд ё ин ки бо дигар нафарон пайваст шуда истодаанд, ин мавзӯъро рад мекунанд. онҳо аз маҷбурӣ ба муҳоҷират биромадаанд ва чӣ дастовард овардаанд. ман ҳамаро гуфта наметавонам, хай гӯш кардам барномаи шуморо ва дигар барномаҳоро. дастоварди мардуми муҳоҷири мо камтар аст аз он чие ки бой додаанд. аксарият ман худам ҳам, шумо ҳам ва дигарон ҳам, ман муҳоҷират гуфта метавонем, дар ғарибӣ гуфта метавонем, ҳиҷрат гуфта метавонем, намедонам ба кадомаш ториқа мегирад. чиро бой додем? ман аз худам мегирам, аз ҳама азизро, муқаддасро ман бой додам. шахсан ман худам модарамро бой додам. дар он вақте ки ман дар ҳиҷрат будам, қариб ки 5 сол шуда истодааст ки ман берун аз ватан ҳастам. сабабҳояш 5 сол шуда истодааст. 5 сол, не 50 сол шунавидам. не, соли 5 рафта истодааст ки аз ватан гарибӣ ҳастед. дуруст, дар 5 сол аст ки 5 сол мешавад ки аз ватан берун ҳастам. бисёр чиро бой додем. ман шахсан аз ҳама муқаддасро, модарамро бой додам ки баргардондани ин ғайриимкон аст. яъне бибинед хонум Азама, инҷа чизе аст ки инсонҳое ҳастанд ки баъзан инсонҳо мисол аз дасти режим дигар маҷбур ҳастанд ки тарк кунанд дигар он минтақаро. аммо инсонҳое ҳастанд ки мисол ҳеҷ кам маҷбуршо намекунад, шикам ӯро маҷбур мекунад, хос барои хотири шикам омада 10 солу 20 солаҳо пасттарин, яъне рус ҳеҷ вақт барои миллати мо як кори хуб наметавонад. агар ки як 10-та 20таш як заводи як ҷои соз кор кунад, яъне ки як шумор, як чандташ, яъне ки
ом яъне обш агар гирем бештараш дар ҳамин кӯчаровӣ гӯем ки стройка хуб ҳамин корое ки пасттарин яъне охирондараҷа кора барои мардум метавонад омада дар Россия ҳамин мардум охирондараҷа кора мекунанд. бале чун аст онҳо кӯшишам намекунанд ки болотар корҳои болотар яъне ки хубтар дарёфт кунанд, аммо ба ҳамун мақсаде меоянд ки як чи дастовард кунанд, аммо ба он коре ки охиронсифаткор яъне ки охирондараҷа кор ҳичи дастовард карда намешавад. танҳо шикамқарор ё ки шиками худат ё шиками оила ё падар модарта ҳамунам наск ё гарох ё мош харида метавонӣ, гӯшт харида наметавонӣ ки модара дар таваққаш пири гӯшт бошад. аммо қиматтарин чизошона гум мекунанд. Падар модар ака додар хурсандӣ хушбахтӣ ин чизоро гум мекунанд ин мардум. ба ивази як чанд миқдор пули моҳона фарз кардем 40,000-50,000 русӣ ба ивази 40-50,000 русӣ ки метия урам як қисмиша патент гуфта мегиранд, як қисмиша духтургузар гуфта мегиранд, як қисмиша прописка гуфта мегиранд. ҳамоне ки 50,000 агар бита 30,000ша мегиранд, ҳамун 20,000ш мемона, ҳамуна 10,000ша боз дар эҳтиёҷи худ дар Россия истифода мебарӣ, 5,000 дигаша боз аз дастат маҷбуран милисаҳо кашида мегиранд ва 5,000 дигар боқи ризқи модарат равон мекунӣ хона. як миқдори майда равон карда метавонанд. Бале, яъне аз 10 якша равон карда метавонӣ, 9 дигаш дар эҳтиёҷи худат ва боз Россия баргардонда пула мегирад. Аммо мардуми мо як бор дарк намекунанд ки ман 10 сол ҳаётма бой дода истодам, умрма бой дода истодам. Инро бубинем ки дуруст, инро бубинем ки 10 солҳо 15 солҳо онҳо аз дур аз фарзанд, аз зану фарзанд хешу табор, падар модар дар ин момент падар мегузарад, модар мегузарад, дигар хешу таборон мегузарад, мардум рафта иштирок карда наметавонанд ҳатто дар ҷанозаҳошон, яъне ки ғамшарик шуда наметавонанд. То чӣ андоза мо рафта расидем, мардуми мо рафта расиданд, миллати мо рафта расиданд. Барои ман ин хеле аламовар аст. барои чӣ дар Тоҷикистон ҷои кор пайдо карда наметавонад? Барои чӣ дар Тоҷикистон барои мардуми мо ҷои кор омода намекунанд ки мардум дар хонаи худро обод кунанд? Боз айби ки ҳаст аз нигоҳи шумо ҳамчун зан, айби ки аст ки дар ҳамин Тоҷикистон кор нест, ҷои кор нест? Ки айб дорад дар ҳамин? ҳукумат. Яъне халқ айбдор нест? Халқ тарс айб надорад дар инҷа? тарс дорад. ҳар як ҷавонмард айб надорад дар инҷа ки ҳар як мардака вазифаша ки ватанро обод кардан, истодан, яъне сар надодан. бояд талаб мекарданд, бояд талаб кунанд. Дар меброянд бачаҳо мераванд рақс кардистанд, духтаро ҳам рақс кардистанд. Мо 24 соат ай праздник, ба ай праздник, ай праздник, ба ай праздник, ай праздник, дар ин праздник картошка. Кӯдакои майда аз боғча буромада рақс карда истоданд. Аз боғча ёд дода истодан рақс. Айби ки аст? Мо халқ, мо мардако айб надорем. Мо мегем айби ҳукумат аст, лапоткара биги чиқри бикан. Ӯ инсоф надора ӯ ҳукумат. Охе, конечно, ту чиқри бикани инсоф дора ҳукумат. Инро бубинем ки мардуми мо ба як бурда нон тоқат карда истоданд. Мегӯянд шукрона кунем, худоба шукр кунем ки ту як бурда нон ёфта хӯридӣ, худоро шукр ки ту зинда гашта истодаӣ дар Тоҷикистон. Шукр кунем. Барои чӣ? Ба забони русӣ ки фикр кунем ки мо жит накардестем ё ки мо выживание дорем, аз гурснагӣ намурем. барои чӣ дар дигар давлатҳо, ина мо дар Аврупо зиндагӣ мекунем, ҳатто дар Русия он маҳсулотҳое ки ҳаррӯза молики истифода мебаранд, хӯрокворӣ дар он ҷо арзон аст. Ба ҳама ҷо дастрас ҳаст. Дар ҳама ҷо истифода бурда наметавонанд. Инро мардуми мо, ман дар Россия дар муҳоҷират будам. Мо мардуми мо дар Россия мо худмонда иҷозат наметем ки аз магазин ин ё он чиз дили хоҳмона харида омада пухта, мисол гирем як рӯз дил мехоҳад моҳӣ гирифта биёем, креветка, окрачка биёрем, жарид кунем, гӯшт биёрем, пазем бигем ба сере бихӯрем. Яъне ин чиза мо позволят намекунем. мо обшӣ ҳастем, системаи Россия мардум 10-15 нафар ҷавоно дар як ҷо зиндагӣ мекунанд, баъзан 20-та.
قبچه ارد میخرن، مردکا خودشون خمیر میکنن، خودشون پشوکاشون هم میشوان، خودشون اوقات میکنن. نوبت قطعی من هم کارا میکردم. نوبت ده یه روز نوبت میاد، 10 نفری 10 روز ده بار نوبتت میوید. خیلی شکر هر که خودش ایخی میشو اوقات میکنی، خمیر میکنی، همون چیزی که در تاجیکستان میخری همون چیز. بعضن حالت ها میشود که برای اوجا گودک یا پدر مادر گشنه نمونه، گفته که همون چیز خودت پزولیت نمیکنی، همون گراخ، ماش، نسک، مکرون نمی خیلی زندگی میکنی تا که اوجا رو بخورونی. اگر بله اون مبلغی که در روسیه کار میکنی اگر مثلی همون یک روز اگر رسخوت کنی روی بخت دل خو چیستا بیاری بشینی بخری، این ما بای ما هم بخت میرسه خلاص. اما ما اون چیزی که با پدر میتیم از اینای شکم نخیر شکم جقیده سوکش جفیده کم ترک در شکم خودمون در درونش پرتافته میمونیم و این قرق نمیکنیم. بله بعد پدر در روی میکنیم باشه. این رو ببینید که در همون پدر با اویله روان میکنه، در همون جا هم چیزی سس گرفته خورده نمیتوانن. همونجا با مکرون یعنی یا پچکه مکرون بگیم دو تقسیم میکنی میخریده، نیمشه اویله پدرت نیمشه خودت. همین خلاص زندگی. اما چرا این مردم ما همین قدر گم کردگی چیزاشون در حیات زیاد هست که بازی حساب کردیم برآمدیم بازم همین راه اختیار کرده ایستادن، بازم در همین راه فرزنداشون آورده ایستادن. نگاه شما هم چون یوریدی یک انسانی بگیم که یک مفکورش بازم کشتر زن هم باشین باور کنین مفکورتون خیلی من میشناسم شما را، یعنی وسیع‌تر است. یعنی نگاه شما چی است؟ این رو ببینید که از نقطه نظر یوریدیکی من اینجا گپ زدن نمیتونم، زیرا مردم باید خودش حل کند این مسئله. نه انسانی از نقطه انسانی، از نقطه نظر انسانی باشد باید در جای خود آنها طلب میکردن. در مدت این چند سالی 10 سالهای اخیر باید طلب میکردن، خود مردم هم عبود میکردن. در حقیقت درست گفتید، مردم هم خود عبود میکردن، لیکن برای عبود کردن خود مردم باید از بالا دستگیری شود، از طرف حکومت دستگیری شود که مردم عبود کنند، جای کار خود رو پیدا کنند. در حالت که نشود باید چیکار کنند؟ نه باید طلب میکردن، از حقوق خود باید طلب کرده توانی. برای چی ارد 300 سومون امروز شده است و مردم خب؟ برای چی برق نیست مردم خب؟ برای چی طلب نمیکنن؟ برای چی در پشت در حکومت و دیگر منطقه رفته آنها نمیکنن که برای چی در عصر 21 مردم برق ندارد؟ در کجا گفته شده است؟ برای چی یک خالت آب 300 سومون در حالتی که آنها 500 یا اینکه 1000 سومون اینا میگیرن معاش؟ طلب باید میکرد. اما یک چیزی نقطه خوبی مردم ما فقط سر خم میکند، شکرانه میکند، اندکی انتخاب میکند روی مهاجرت رو میرن کار میکنن. گفتی شما بالا پاتوکا فقط یا اینکه حاجت خانه روسا رو یا دیگر جا توزیع میکنن، یک اون پیسه که کم به دست میآورن روان میکنن به اهل اولی خود تا که در اونجا نمورن. اونجا زندگی یک چیزی خوب ذکر کردین. ما وقتی در مهاجرت بودم در روسیه ها، وقتی زمستان میشی کارها سست میشه و میمبره کارها نیست. یعنی که اگر در وقت سیزن کار کنی، مثال همون وقت و دورها اگر کار کنی 20,000 18,000، زمستان ده 8,000 کار میکردی. 8,000 به چی میرسد؟ یعنی در زمستان وقتی که بچه ها را میگفتیم که میریم تاجیکستان و دیگه زمستان شده می 7,000 میوی همین زندگی دمی خود دهی لا میرسه، میریم میگو کجا میریم سویت نیست در اونجا. امروز ما فکر میکنم که ببینین که او جوان برای نبودن سویت تاجیکستان نمیره، اما همون مردک میگه خدشه. یعنی که یک تاش ما امروز ما تصور کرده استودم این چیزه که مادرش پزولیت میکنه که در هم به سویتی بشینه، پدرش ده اجازه میده که در هم به سویتی بشینه، خودش نمیره اونجا. میدونید برای چی؟ برای اینکه ما از حق خود طلب کرده نمیتوانیم. ما از حقوق خود دفاع طلب کرده نمیتوانیم. اون چیزی که برای ما ضرورت است ما طلب کرده نمیتوانیم. ما ترسو شدیم. مردم ما واقعا هم ترسو شد. رقاص شد، سرودخوان شد. ما فقط همین در مدت 10 سالهای اخیر فقط همین رو با مردم آموختیم. کجا شدن؟ فقط رقص بازی شکرانه میکنیم، تمام. طلب نمیکنیم. ما طلب رو تماما از خاطر برآوردیم. همین ما از شما یک سوال کنم. شما نغزگنده در دوره SSSR تولد شدگی نه؟ درست. در همین دوره SSSR در تاجیکستان گل درخت بود یا که نبود؟
ки навшунон деста намеёрад. гул дарахт ҳамеша буд, ба фикрам дар ҳама ҷо буд. охир ёзи мардуми Тоҷикистон ҳамо гула ободӣ гуфта истодан, хиёл мекунем ки дар ҳамо давраҳо набуд ин чизо, нави ё пайдо шуд ки мардум мегӯяд гула бибин, дарахта бибин, ободиро бибин. ҳамин гул дарахта ободӣ дида истоданд мардум. гул дарахт дар ҳамон вақту замони худ кати буд, аз сар буд гул дарахт обод мекарданд. вақти СССР ҳам дар обод вақти мекарданд. СССР обод набуд, дар вақти Союз обод набуд ин давлат. ба вақту соати худ обод буд. гул буд, ҳамеша гул буд. пас чаро ин мардум гула ободӣ дида истоданд? як чиро бибинем ки дар вақти СССР мумкин ҳозире ки чӣ хеле гулкорӣ карданд, дар ҳамон ҷо биноҳои бисёр ошёна бунёд карданд, шояд ин хел набуд, камтар буд, лекин мардум соҳиби хона буд, мардум гушна набуд. ҳамин гул буд худаш дар ҳам вақт. ҳамин гулро хӯрда намешавад ку гул буд. ҳамин кӯчаҳо да гул буд. барои чӣ набуд? ҳамон агар кадрои вақти СССР-ро бибинед ябор, лентаҳои архивро бибинед. чаро имрӯз ҳамо мега кӯчаҳоро намебинем ва гулкории обод аст мега. ҳамин гул ободӣ аст. аз нигоҳи шумо ман баъзан вақтҳо мешинам амеро тамошо мекунем, як хелошаку мега ё ободиро бини, гула бибин, гӯё ки ҳамин гул дар Тоҷикистон набуд, ҳамин Эмомалӣ оварди гула. охи гул буд. хуб, ино гулкорӣ карданд, обод карданд, бунёд карданд, шаҳрҳоро хушрӯ карданд. ин дар ҳолате ки гул ҳаст, дуруст, обод карданд, биноҳои хушрӯ, агар аз Душанбе ё ин ки аз дигар вилоят камтар бурӯи свет набошад, барқ набошад, шиками мардум гушна бошад, ин гул чӣ дар кор аст? ин биное ки биноҳои баландошиёне ки свет надорад, чӣ дар кор аст? инро чӣ хел фаҳмидам? мардуми мо тоқат кардем, мардуми мо пуртоқатанд, тоқат кардем. Намедонам бо чӣ қадр тоқат мекунанд. ман ягон касро ба ягон ҷо даъват кардани нестам, лекин ман фақат ҳаминро аз ҳуқуқи худ дифоъ кунанд, талаб кунанд. Он чие ки ба онҳо лозим аст, бояд талаб карданро ёд гиранд. барои чӣ нест? барои чӣ барқ нест? барои чӣ орд қимат шудааст? барои чӣ сабзи нархаш баланд шудааст? барои чӣ талаб намекунанд? сабзи витаминиш болотар будааст, фаҳмиданд ки сабзи витамин дорад, барои ҳам нархаш хезонд. бас будагист. бас аст дарафта дар дигар ҷо кор кардан. биён талаб кунанд, корро талаб кунанд, ба мардум кор аз ватани худ мегӯянд ки дар амрико нест муҳоҷират, ё ин ки дар Европа нест ҳаст, дар ҳама ҷо муҳоҷират бошад, лекин он муҳоҷирое ки мо рафта дар дигар ҷо ранги ғулом кор карда истанд, хеле кор намекунанд. ҳаминҷа рӯзе ман дар як ҷо як мулоқот доштам, қатъи бигем якчанд инсони лозимӣ вақти савол карданд ки гуфтанд ки яъне шароити Тоҷикистон да, яъне уровни зиндагии инсонҳо савол доданд. ман гуфтам ки мисол чӣ хеле розӣ ман оцениват кунам битим шумода. ба ман гуфтанд ки ҳамун средний класс оцениват кунед, яъне ки средний класс чӣ хел аст, мо аз ҳамо меброрем хулосара. ман гуфтам мо надорем средний класс, мо дорем бой, мо дорем камбағал. ман баъзан изо мекашам. ман барои гуфта изо мекашам. мо класси средний надорем. Инаи давлатҳо доранд, мисол гӯем средний класс, маошаш мисол 700-800 ҳазор доллар средний аст мегиранд, аксар зиндагиш миёна, мошинам дорад, хонам дорад, ҳамаи чиро дорад, зиндагӣ мекунад. аммо мо надорем, ҳам хеле класси средний надорем. мо дорем як қишри бой ва қишри камбағал. мо миёна надорем. хуб, инро бибинед ки дар ҳолате ки ҳама чи маҳсулот қимат аст, озуқаворӣ қимат аст, баъд маоша агар гирем, маоши миёна 1,5 мегирем. 1,5 маоши миёна бошад, дар як оила ким чанд нафар ҳастанд? тақсим кунед, вай намерасад маош. инро бибинед ки ҳозир ба фикрам дар Тоҷикистон нест оилае ки як нафар ақаллан дар муҳоҷират бошад. вай маҷбур аст ки ба муҳоҷират равад, вай кори пастенро мекунад, зеро ки дар Тоҷикистон гӯшна намонад, аҳли оилаш гӯшна намонад. лекин хомӯш бояд дар муҳоҷират кор кунад, саломатиашро аз даст диҳад ҳам вай бояд кор кунад. дар ҳамон ҷо ина агар баромада мерад, вай оё ба ватан гашта мебиёд, оё намебиёд. бубинед ки чанд ҷавоно мурда истоданд, калонсолон мурда истоданд. ҳама аз чие? пас чаро ҳамин инсоное ки ҳамин ҳолата таҷриба мекунану худошон, аммо боз дар ҳамин ҳолат фарзандошон одамо меёранд, боз дар ҳамин ҳолат
ҳозир боз дар ҳамин ҳолат бигем ки ну патонкаша меёра ва намеброянд, намеган мардум ки наёен ҳамиҷа, нест ҳамиҷада шумо бой метиҳен дар ҷои як чи дастовард кардан. Шумо ҳаёттонро бой додестин, ҳамаро бой додестин дар инҷа. Чаро ҳамира намеган ҳамун калоно? ман барои ҳамин ҳайронам. Ман намедонам барои чӣ. Ман имрӯз хусусан барои апай чарозоти шуморо қабул мекунам. Ман хусусан барои инамин барномаро кардам ки чӣ ба мардакои мо вақте ки мегӯянд ку як одам дар чиқрӣ зад, бояд қафобдагиро бигӯяд ки бародари чиқр аст, эҳтиёт кар. чаро ҳамин инсоно задестанд дар чиқрӣ, бо хомӯшанд ки бо худшон фарзандошон оварда дар ҳам чиқрӣ партофтестанд дар отиш. Чӣ аст? Ба фикри ман мафкураи бисёр рол бозӣ мекунад. Оно ғараз он чие ки мебинанд кор мекунанд лапотка бо ягон чи дигар ҳеҷ чи намебинанд дар он байни ким чанд солаҳо. Фақат ҳаётро дар ҳамин мебинанд. Ё ин ки барои хонондани фарзанди худ маблағ пайдо карда наметавонанд. Зеро дар Тоҷикистон ҳамаш бо маблағ аст. Донишгоҳҳо ҳамира медонанд чӣ ба фарзанд ба дунё меоранд. Медонанд амро хиронда наметавонанд, медонанд хононда наметавонанд, медонанд пӯшонда наметавонанд, медонанд ки ояндаш марди кор мешавад. барои чӣ ҳамун фарзанда ба дунё меоранд? физиология. Е ноширгии физиология шава баъд гуфти хаят ҳам мекунем аз майли физиология да дигар ҳам физиология гуфта дуруст 5-6 тара меброри бади чӣ физиология аст? воқеан ҳам мушкил аст. пайғоми шумо муаззамахон ба ҳамун мардҳое ки фардо фарзандошонро ба муҳоҷират овардани ҳастанд, ҳамун додарҳое ки фардо муҳоҷират омадани ҳастанд, ба падарои ҳамун инсонҳое ки иҷозат метаҳанд ки фарзандошон ба муҳоҷират рава ба ғурбат. пайғоми шумо чӣ аст ба ҳамун мардум? Пайғоми ман набиёранд, фарзандошонро набиёранд ба муҳоҷират. Камтар кӯшиш кунанд дар ватан талаб кунанд. ҳаққи худро талаб кунанд, ҷои корро талаб кунанд. бесветӣ нашинанд, бо шам нашинанд айни ҳолу, лекин талаб кунанд ки свети моро бите. Барои чӣ? барои чӣ дар Қирғизистон ҳаст, барои чӣ дар Афғонистон аст, барои чӣ дар мо нест, барои чӣ халтаи од инқадр, барои чӣ маблағ маош инқадр. Талаб кунанд. дар Аврупо як вақти дар як ҷо шишта будем, як намедонам зодрӯз буд, чизе буд, шиштагӣ будем, якдиши нусхати. Баъд света киштану шам монда, гуфта романтически ужин мешава. Ман гуфтам мебахшед мо 30 сола романтически ужин дорем, гирён кунед света. Биё мо беромантически бихӯрем. Баъди ман рафтам, баъд бишинем романтически кунем. Дар Аврупо мурдани свет, яъне хомӯш кардани свет ба шам овқот хӯрдан романтика медонанд. Не ки шояд мо тоҷико бехабар ҳастем ки 30 сол романтически зиндагӣ дорем. бечора тоҷикои мо фақат дар романтика зиндагӣ доранд айни ҳол. миллати 10 солаҳои охир мегӯем. дар ин ҷо агар барқро хомӯш кунанд, шам монанд, романтически бошад, агар дар он ҷо ҳамеша романтически. Фасли зимистон шояд ҳамин фарзандо ай пишти ҳамин романтически ба дунё омадастанд. падарашон бехабар ҳастанд. ужино романтически мешава, баъд фарзанд ба дунё меояд. воқеан ҳам пайғоми шумо пайғоми ман талаб кунанд ки манам як шӯхӣ кардам, амротон хандидам, камтар будам. нақс кардем. Талаб кунанд. қоида дошта боша ин шӯхӣ. аз ҳуқуқи худ талаб кунанд. ина рӯзи чоршанбе ман боз барнома омода карда истодам. шуморо ҳам даъват мекунам. албатта озодии виҷдон ворид шавед, мардум ворид шаванд. бародарои азиз, дӯстои азиз, кадоме ки подписатсия нестанд, канали ина номи каналтонро шухто муаррифӣ кунед. ҳатман. номи канал Муаззама Кадирова. Адвокат Муаззама Кадирова. адвокат Муаззама Қодирова, яъне ки канал доранд. Шумо метавонед дӯстои азиз дастгирӣ кунед ва оянда бисёр чизҳоро барои мебахшед чашмам сухта кард. оянда барои худтон чизҳои лозимӣ, яъне саволҳои лозимӣ аз нигоҳи ҳуқуқӣ ва аз дигар чизҳо ва барномаҳои бениҳоят хуб аст. ман ҳар хел барнома дар иштирок намекардам, ки ҳамин барномаи ҳамида як дуромада муаззамахонда иштирок ташаккур. инро бибинем ки лекин ба мардуми мо инқадр барномаҳои ҳуқуқӣ писанд наомад. барои чӣ ман ҳайрон мешавам. баъзан тамошо мекунам, дар ҳақиқат ҳамун